салом дӯстон, айни замон дар кӯчаи айнӣ қарор дорем, назди меҳмонхонаи хилтон. аз ин тараф чордомаи гардиш фурудгоҳ, дар инҷо бошад худи меҳмонхона, сазидания ва садбарг. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 8-ум ошёнаи Манамин бинои 25 ошёнага ҷойгир аст. тирезаҳояш аз ин тараф тарафи раҳро нигоҳ мекунад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. даромадгоҳи бино. дар бино 3 та лифт аст дӯстони азиз. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. якхонага духонага кардагиянд бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 8-ум ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 25 ошёна иборат аст. 3 та лифт дорад. хона бо таъмири нав фурӯхта мешавад. бо ҳамаи чизу чорааш. навормона ҳатман то охира тамошо кунем. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. дар инҷо даромадгоҳ, роҳрав, ҳоҷатхона бо ҳаммом. дар коридор чӣ хеле мебинед, як гардероби калон кардагиянд, меҳмонхона, ҳуҷраи хоб ва дар инҷо бошад ошхона дӯстони азиз. ҳоҷатхона бо ҳаммом. системаи вентилятсия ҳаст. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. дар коридор чӣ хеле мебинед дӯстони азиз, як гардероби калон кардагиянд, бениҳоят чизи хуб мебошад. тамошобинони гиромӣ, бинед чӣ қадар ҷойи холӣ зиёд дорад. метавонед баъзо чизҳои лозимиятонро дар инҷо монед. ин ошхона мебошад. хона нав баъд аз таъмир мебошад. ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. ҳамаш нав аст дӯстони азиз. ин якум ҳуҷраи истиқомати меҳмонхона. бинед чӣ қадар таъмири зебо мебошад. дар таъмири ин хона бениҳоят маблағи зиёд сарф шудааст дӯстони азиз. ҳам таъмири босифат мебошад, ҳам таъмири қимат. ин дуюм ҳуҷраи истиқомати меҳмонхона. ва хубии ин хона дар он мебошад ки тирезаҳояш раи калонро нигоҳ мекунаду меҳмонхонаи хелтон. нархи хона бошад $81,000. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.